ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ва ё барои зиёд кардани мӯи сар ва ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ва ё барои зиёд кардани қувва ба шумо ёрӣ мерасонад ва инчунин доруҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳо бо нархи арзон. Дастсафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 5 соат карда мешавад. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. ин аз шахсиятҳое ки ҷиноятҳои махсусан вазнин вале мутаассифона дар иҷо омадагӣ нестае ки кадом статьяҳо дохил мешавад. ҳамин гуна шахсиятҳо солшон кам намешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ба диққати ҳамаи шумо як ахбороти нав пешниҳод мекунем мерасонем то охири навор тамошо кунед. Ахборот оиди авф дар ҷумҳурии Тоҷикистон. Бисёре аз шумо савол медодем ки дар авф киҳо озод мешаванд ва авф кай мешавад. Инак хушбахтона ахбороти нав дастрас намудем. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон тарҳи қонуни авфи тиллоиро ба парлумони ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод кард. дар пайи таздиқи ин қонун 16 000 маҳбусро озодӣ интизор мебошад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авфро ба баррасии Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод кардааст. Хабар медиҳад котиботи раиси ҷумҳурии кишвар. Ба иттилооти хабарнома, авф дар асоси принсипи инсондӯстӣ ва ба муносибати 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сурат мегирад. Ва инчунин дар назар аст, вакилони парлумони кишвар ин қонунро рӯзи душанбеи оянда, яъне ки 6 сентябр ба баррасӣ мекашанд. қонуни авф нисбат ба доираи васеи маҳкумшудагон ва шахсоне ки парвандаи онҳо таҳти таҳқиқ, тафтишоти пешакӣ ва дар баррасии судӣ қарор доранд татбиқ мегардад. дар лоиҳаи қонун нисбат ба занҳо, ноболиғон, шахсони синашон аз 55 сола боло, маъюбон, беморони дараҷаи вазнин, шахсони дорои мукофотҳои давлатӣ, иштирокчиёни ҷанг ва шахсони ба онҳо баробар кардашуда ва шаҳрвандони хориҷӣ бартарӣ дода шудааст. гуфта мешавад, онҳо аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ва адои ҷазо озод карда мешаванд, агар ҷинояти содиркардаашон ба ҷиноятҳое ки нисбат ба онҳо дар қонун дар бораи авф маҳдудиятҳо пешбинӣ шуда мансуб набошад. тибқи маълумоти пешакӣ қонуни нисбати 16 000 нафар татбиқ мегардад ва аз ин миқдор 10 700 нафар аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ва боқимондаи ҷазо озод карда мешаванд. яъне ки дар умум 16 000 маҳбус озодӣ интизор мебошад ва аз ин 16 000 нафар татбиқ гардида ба миқдори 10 700 нафар аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ва адои боқимондаи ҷазо озод карда мешаванд. яъне ки 10 700 нафар боқимондаи ҷазошон чӣ қадаре ки мондагиай аллакай озод мешаванд. ва аз ҷумла 800 нафар гумонбаршавандагон ва айбдоршавандагон, 350 нафар судшавандагон, қариб 3000 нафар маҳкумшудагон аз муассисаҳои ислоҳӣ, 1900 нафар маҳкумшудагон аз колонияҳои ислоҳии сукунат ва 4650 нафар маҳкумшудагон аз нозироти корҳои ислоҳӣ озод карда мешаванд. ва инчунин қайд кардан мумкин аст ки муҳлати ҷазои 5300 нафар маҳкумшудагон кам карда мешаванд. авф нисбати шахсоне ки ҷиноятҳои махсусан вазнинро бо ҳолатҳои вазнинкунанда содир намуданд, инчунин онҳое ки қаблан дар асоси қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф, яъне ки 25 октябри соли 2019 аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ё адои боқимондаи ҷазо озод шуда буданд ва боз ҷинояти қасддона содир карданд, татбиқ намегардад. омадааст дар хабарнома. гуфта мешавад, қонуни мазкур аз ҷониби мақомоти татбиқкунандаи он бояд дар муҳлати 2 моҳ иҷро карда шавад. ва як чизи дигарам қайд кардан мумкин аст, шахсиятҳое ки ҷиноятҳои махсусан вазнин содир кардагӣ ҳастанд ва ё шахсиятҳое ки дар авфи соли 2019 озод шудагианд ва боз қасддона ҷиноят содир кардагианд, авф барои ин шахсиятҳо тааллуқ надорад. ва 5300 нафаре ки айни ҳол адои ҷазо кардесанд, солҳошон кам карда мешавад. вале мутаассифона дар иҷо омадагӣ нестае ки кадом статьяҳо дохил мешавад дар ҳамин 5300 нафар
шаҳрванд, чунки 5300 нафар танҳо солшон кам карда мешавад халос. Ва агар ки то 6 сентябр агар ягон ахбороти дигар пешниҳод шид оиди моддаҳо ва бобҳош, мо ҳатман ба шумо пешниҳод мекунем. ва гуфта мешавад қонуни авф тааллуқ дорад инчунин ба занҳо, ноболиғон, шахсоне ки синни солшон аз 55 сола боло ҳай ё шахсиятҳое ки бемории дараҷаи аввал доранд. ҳамин гуна шахсиятҳо солшон кам намешаванд, вале озод мешаванд. Яку як бора ба озодӣ мебироянд. тамошобинони азиз, ин буд як камтарак маълумот оиди авф дар ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон. Ва агар ахбороти нав шид, рӯзи 6 сентябр мешавад дар мавриди авф, боз ҳатман ба шумо пешниҳод мекунем ахборотҳои нави мора интизор бошед. дар канали мо обуна шидана фаромӯш намекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.